дӯстони азиз, дар ин навор бошад аз корвон ман мехоҳам барои шумо нархи бижутерияҳои янами камака қиматаракша нишон диҳам. Ина нигоҳ кунед, ами гӯшпорое ки ҳаст ҳар хел 18-15 ҳар хел нарх доранд. Ана ин ваё бошад, чало боша, ино бижутерия нестанд, ино миси будиянд, сиё намешаванд. гуфти ами фурӯшанда худаш чӣ хеле ки ба мо вай кард, нишон дод ва беҳад клиентошон бисёр рости гап. И видеора ман аз корвон тарафи пажарка 012 дуюм ряд ба навор гирифтагим. дуюм ряд охирош равед, якҷода ҳам бижутерия мефурӯшанд пеш аз бозори Хитои бозор, пеш аз анаму рядои Хитои бозор. Ина марҳамат бинед, ҳамаш нусхаҳои тилло кати кардагӣ ҳастанд, ҳам чалои офтобак, ҳам чалаҳои вай бо чӣ буд маркизу дигарош, ҳамаш нусха дора, абручалко дора, билавзиё ҳаст, мисиян беғайр зайнами сафедои калон, дигар ҳамаш мисияй. нархошо нархи як донаш чӣ хеле ба мо фаҳмонид ки аз 10 сомон то 50 сомон аяй ҳами чалаҳо. ина иҷада ҳамаи ҳами чалое ки мебинед шумо ҳамаш мисиян. кадомеш ки бижутерия ваёшонро нишон метам, бижутерияшон сиё мешава, вале чалоошон иҷада сиё намешава ба гуфтаи худи фурӯшанда ки хуба. мора бисёр мисол клиентҳо дорем ки омада харидорӣ мекунанд. холас инам хеле чалаҳои фасон. ино бошад бо нусхаҳои маладёшка. гӯшпорошон бошад бижутерияй. гӯшпорошон дӯстони азиз сиё мешава. шумо метавонед лаки прозрачный кунед. иҷада гӯшпоро медонед аз 10 сомон сар мешавад то қиматаш ҳами 50 сомонай. ина нигоҳ кунед, ҳар хелаяй. бори дигар такрор мекунам ки гӯшпорошон сиё мешава. дар иҷа дар бисёраш нархош ҳаста, дидед. ана ин намудаш сиё намешава, анами тараканаш. баъд ана инаш сиё мешава. ина 10 сомона дора бижутерияш сиё меша. ӯе ки ман нишон додам вайш миси буда, аммо як намуд гӯшпор доштиян миси. мисиш боша 25 ё 30 сомон гуфт тақрибан. вай сиё намешидай. ина хулоса под итальянский золото, жолтый золото кардагӣ ҳастанд гӯшпор. баъд нусхаҳои вай доранд, нусхаҳои қадима доранд, евростил доранд. ана ин гӯшпорчаҳо 20 сомон, инош 15 сомон под серебро ҳаст. ина корзинка доранд. хулоса ҳар хела гӯшпоро ҳастай. шумо метавонед ки омада аз наздик бобинед корвон. и доставка надора. и видеора ма барои ӯ шахсоне нишон метиҳам ки мисол канали моро ҳама вақт тамошо мекунанд, борошона барои ваё маҳқулай. барои анамуно нишон метиҳам. ана комплектои то 100 сомона гуфтан комплектошона. баъзан менависанд ки доставка ки намекунед, барои чи ба навор гирифтед. дӯстони азиз, ма барои мисол як вақти хуштона гузаронед, мисол бинед як бори нава шумоям барои ҳавай